Тамошобинони гиромӣ, мо қарор дорем дар мавзеи таърихӣ, дар мавзеи зебоманзари Чилдухтарон, дар маҳз ҷое ки шумо мебинед, тавре мардум мегӯянд, ин ҷо қабри Суҳроб аст, яъне ҳамон қисмати рамзи танбатани Рустам ва Суҳроб, падар ва писар, маҳз дар ҳамин ҷо ба навор гирифта шудааст. Мо бисёр мехостем, ки устод Ҳошим Гадо, нобиғаи санъати тоҷик, ҳунарпешаи халқии СССР-ро даъват кунем ба ин мавзеи таърихӣ ва ин ҷо бо эшон як суҳбате ороем, ёде аз рӯзҳои ба наворгирии филми «Рустам ва Суҳроб» кунем. Аммо мутаассиф, устод, медонед, ки як хислати хос доранд, ба зангҳои мо посух надоданд. Вале мо маҳз бо супориши редаксия имрӯз омадем ба мавзеи Чилдухтарон, то устодро бо рӯзи таваллудашон маҳз аз ин ҷо, аз ҷое ки Ҳошим Гадоро Ҳошим Гадо кард, эшонро табрик гӯем. Зодрӯз муборак, устод Ҳошим Гадо, саломат бошед! Ягон кас редактор гап мезанад, чанд соат, чанд бор омад? Чор бор. Устод гуфтаса, даравӣ даравӣ намедонад, гап мезанад. Собир гуфт, ки Кина хабар. Хел омадӣ. Гап мезанад. Якум калима: ҳайкал ҳафтадум ҷилда дода кар. Не. Собир, мезанам. Мара? Охи, ира доди китоба. Даравӣ наметонад, шоҳидӣ. Надодай ку. Ман клуби нестам, ки дада тахта баяд на. Ине, ине асп, ине мушна майхита. Ман главный ту унова май. Уа майхита. Ма майхино. Худа, не, худа таймои. Ягно, ягно. Ҳафтсадума нишон те хати ҳайкал. Ҳафтсадума. Ҳафтсадума хати ҳайкал. Чӣ наёвардӣ? Собир, ту шоҳид будӣ. Ҳафтсадум ҷилд вай мехонӣ, намехонӣ, ва кори мо нест. Ин 600. Ина нахон, фақат дараш маъно надорад. Э, Собир, асри мо чӣ хел дар болои идибек ҷонта халос кардӣ, дар болои бас 700 том навиштааст. Ленин. Дар онаш маъно дора, надора, Саёф бояд хаб кунад, барое ки ин баҳора уза Саёф додагиай, вай вай ҷонша халос кардӣ. Болои сараш ба барои чӣ шумо вазирон намегиред акама, ки ина болои сараш дай? Гуфтемш. Дасташ бимондагӣ ба. Раҳмат падару модаро ба ки додай. Бача, мо клуб нестем охи. Собир, гӯш ки, мара гӯш кунад. Гӯш кунед. Худо расондаше, худо расондаше. Ҷиддӣ охи, ман мегӯм ки ман Кӣ гӯш кунад? Метарсам, ки гап зада наметавонам охир. Амё метарсад ё тарсад, кор мекунад. Бидонед, ки театри халқи тоҷикро фақат танҳо ҷаноб Ҳориш шумо наҷот дода метавонед. Мана, ман идеяша навиштам, дар дайжест биромад. Баъди вақтҳои хол амиҷа чӣ хел шуд? Паҳ. Оҳ, паҳ гуфте. Ман як китобма паҳ мемонам. Э, ана. Ира бин. Э, зур мешавад. Ира баъди ҷашн. Э, паҳ зур. Не, паҳ баъди ҷашн, гӯш кунам. Как надо воспитать таджикский актер, чтобы мир побеждать и прославиться. Ужамон, ужамон. Дар газетҳо эссе ба текст омадаги шумо 750 том навиштааст. Мана, 750. Хел 700, 750. Ин кора набошад, шафтолура бихо, ангура бихо, бобоша. Евро мо бояд. Оли ме ҷавоб метавон, хуҷамон, ужамон. Э, аввал бугу ба. Ме ина ме мефаҳмам, буд, сабр кун. Бугу, сабр ша. Ҳамин бу иша навис. Ҳамин ҷашни узбакона, узбакҳо барои халқи тоҷик мана великий актер узбакам эълон кардам официально. Саёф мой болельщик. Ма эрка. Материали нав овардам. Чанд калима? Флешкама гирифтааст. Текст чам дар Чанд кора. калима узбаки? Не. Гӯш кун. Ӯ текстода и навош ҳастанд. Не, не. Ҷой дар кориша мегирӣ, нодаркориша ихтиёри худат. Ира ҳал кун. И дар кор нест, тамом гирифтам. Дар кор нест? Яке дар кор Не, не, намешавад. не, не, не. Шуд. Ҳамо ами. Саволи Саёф. Томои дигараш кани. Саросонаш. Мана ин роли Абуали Сино мана барое ки газета чӣ хел мара ёдоварӣ мешавӣ, ина суратҳое ки ту надорӣ. Бухоҳӣ мегирӣ. Мана ин роли Абуали Сино, любимый роли Сотимуллозода мешакар. Ана ҳамин томша бихон. 757 том. Ужамо. Баъд дароша баъд мебинӣ, баъд. Ина то и дар болои сари президент. Ё Муъминобод ба ҳайкал месозанд, ё Панҷакентба, ё куҷоба. Панҷакентба чӣ? Манам ту медонӣ баъд. Медонӣ ту? Ҳамин се ҷо масъала рафта истодааст. Муъминободба барои туристҳо. Ина сураташ. Панҷакент бо куҷо? Панҷакентба мега сохта истоданд. Бо куҷо? Ҳа? Бо куҷо? Бой доду? Бо куҷо? Панҷакент? Боғи худашда Муъминобод. Ира барои чӣ буоварде? Ина томои дигар сурати ҷанги падару писар. Яке ами газете ки мебурорӣ, яке ами суратҳо маъқул мешаванд, ту порчаи газет худат ҳал мекунӣ. Ма солдат. Не, ма занбури асал. Ту занбурпарвар. Ҷашн хел шуд собир. Паҳ! А! Паҳ гуфте. Ужамо. Ман Ленинобода як сол кор карди, Саёфҷон, як гапи Ленинобода нағз мебинам. Бигӯ че нага? Укоҷон, шабшаб нагӯ, шабтолу гӯед. Шабтолу мо мегузарем. Кулобо мега сапара битеи. Саёфа хандонда метонед? Зури, охи, зури. Мо совещание гузарондем, медидем ки як аждору дигар хате номшаи медонад. Вазири дасти расти шумо, вазири махфӣ. Умар. Набудани туда хеле зоро кард ки яке наёфтумуш бигӯ бирасонед. Ӯ мерасонад. Ман ҳамина мегӯм, охири гапа ҷили пусама ҷамъ мекунам, агар савол бутӣ метавонӣ, натӣ ман меравам. Ҳамин болои СССР-да ай ҳамин нуки болош то поёна РКГ нос. Ҳамин солдати ҳамин ман солдати. Боло боло газида. Ина маслиҳат. Охири сухана Саёф ҳал мекунад. Ина ихтиёрот, мети намети ихтиёрот. Ина томшаби, томошаби. Ҳамин як ҷурман Саёф. Саёф аз ими тобистон хурсанд шудам ки ёфтумуд. И хайрат пешам ба авторитет шудӣ. Надиздай китоба, ҳайкала надиздай, ай тарси Собира оварда супурдай. Шоҳид будай, шоҳид. Ана озир ай Саёф дар бораи Ошумгазо ягон кас боло навишта натонист. Фақат ҳамин як масъала, ҳамин гур кардана дар зиндагӣ бас кунем.